ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Кирофи 1 мегӯянд. 4 дар хона бардори азиз, 5 сотиқи замин, 4 тарафи хона маҳкам бо симиблок бардоштагиай. маҳкамаи бардори азиз дидесин хай дар шаҳри Бохтар, Кирофи 1. нархи хонаро дӯстон 280 000 сомон меяги ба тамоми шароитош ҳастам. мисол барои зиндагӣ кардан тайёрай. кадме ки шербачаҳо дар комментари мисол навистагӣ бинед аз шаҳри Бохтар бисёр ба навбат бигӣ. марҳамат кунед, хонаи арзон бо нархи 280 000 сомонӣ, 4 дар хона, 5 сотиқи замин, ошхона, алоқхона, хулоса ҳама чиз бардори азиз дорад. ремонтҳои замонавӣ. телефона барои тамос 38 66 75 40. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед. чӣ қадар ки хона мехоҳед, ҳатман дар комментар бинависед. мо ба шумо иншоалло ки ҳаракат мекунем, дар кофта ёфта пешкаши шумо мегардем. хонаи арзона. ва дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар деҳаи Шоҳ Мансур, болои Қаратегинский. 2 хона дорад, баня, кухни, дар дарунаш ҳастай, 6 сотиқи замин, об дар даруни ҳавлӣ ҳастай овардагиай. мисол ба пеши хонара свет дорад, техпаспорт дорад, сертификати шароитои хона хубан вадро, шартномаи хариду фурӯш хулас ҳастай, документош ҳамаш 100%. хонахари конкретен бошед, марҳамат занг бизанед. нархи хона бардори азиз 230 000 сомон мегӯяд. нашои документош ҳамаш 100%. вариантҳои алишам ҳастанд. ба ягон 2 хонагоҳ ё 3 хонагоҳ боша иваз кардан мешавад. болои сумметин соҳиби хонамка кайтаги шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Қаратегинский. 2 дар хона, 6 сотиқи замин бо тамоми шароитош фурӯхта мешавад. марҳамат кунед, дӯстони азиз, дар номерҳои 4 танҳо занг бизанед. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯши ҳастай, хулоса хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар Уртавуз. 8 сотиқи заминай, 2 дар хона, замин 4 тарафи хона маҳкам, 2 дар хона, калидори дорад, калидори дарози 12 метра, дарвозаи 5 метра дорад, обаш скважинаи бардро, скважинаи душ, таҳоратхона, алоқхона бо кухни дорад. хулоса дӯстони азиз, марҳамат кунед, дарахтои мевадиҳанда ҳам дорад, алиш ҳам мешавад бо мошин ё хонаи дар дигар минтақа бошад. 2 дар хона, 8 сотиқи замин, дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртавузи, Шарораш мегӯянд. марҳамат кунед, нархи хона 220 000 сомонӣ. телефони барои тамос дар экранои шумо занг бизанед. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстоне, агар шумо чунин хонаро дошта бошед, мошин доред, хона доред, замин доред, дар ватсап мо +7 906 095 56 86 номерои ватсаби мо занг бизанед. иншоалло ки мо дар видеои оянда хонаи шуморо ҳатман реклама мекунем. хонаи фурӯшии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Нурободиш мегӯянд. 3 дар хонаи, 8 сотиқи замин, нашои документош ҳамаш 100%. хулоса дар шаҳри Кӯлоб бардор. кадме ки дар комментар мисол аз шаҳри Кӯлоб гуфтагӣ бинед, марҳамат кунед, нархи хона дастсорошне фарохан дар кӯрай бо нархи 150 000 сомонӣ. 3 дар хона бо ремонтҳои хуб, мисол нашоди документош ҳамаш 100%. кадме ки хонахар бошед дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Нуробод, нархи хонаи 150 000 сомон, боз муомилаи хуб ҳам дорад. занг бизанед дар номерҳои 902 34 93 93. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстон, дастгирии шумо пешаи мост. худованд меҳрубон, нигаҳбонтон бошад.